дуруди бепоён ба бинандагони вафодори Радиои Озодӣ. Соли 2018 ба поён мерасад ва соли нави 2019 дари моро мекӯбад. соле ки баъди ҳамагӣ чанд соати дигар моли таърих мешавад. Албатта нишебу фарозҳои зиёд дошт, аммо дар маҷмӯъ барои мо кормандони бахши тоҷикии Радиои Озодӣ пурбор ва бобарор буд. Чаро? Хуб, ман бароятон шаҳр медиҳам. маз дар ҳамин сол теъдоди шумо корбарони азизи Озодӣ видео канали Радиои Озодӣ дар YouTube аз марзи 5 миллион гузашт ва ҳоло беш аз 530 000 нафарро ташкил медиҳед. 5 рӯз дар як ҳафта мо барои шумо барномаи рангоранги хабариро пешниҳод намудем ва баъзе аз ин барномаҳоро танҳо дар як шабонарӯз то 200 000 бинандаи гиромии мо тамошо кард, писандид ва назару пешниҳодҳои худро дариғ надошт. дар тӯли ин 12 моҳ бо кӯмак ва мусоидати ҳамкорони мо аз гӯшаҳои мухталифи Тоҷикистон ва саросари ҷаҳон ҳазорҳо гузоришҳову видеоҳову наворҳои диданӣ дар Озодӣ видео гузошта шуд. боиси ифтихор ва хушҳолии мост ки бахше аз ин гузоришот дар як муддати кӯтоҳ таваҷҷӯҳи бештари шуморо ҷалб намуд. хуб, мерасам ба сари мақсад. дар ин нашри навид мо тасмим гирифтем даҳгонаи гузоришҳои сербинандаи Радиои Озодиро дар соли 2018 ба ёд биёрем. дар чанд дақиқаи дигар ҳамроҳ бо шумо азизони ман хоҳем дид ки кадом матлаб аз ҳама зиёд тамошобин дошт. агар омодаед, пас шурӯъ мекунем ва нахуст мебинем ки дар ҷои даҳум кадом гузориш меистад. тағйирот дар ҳаёти занони ҷугӣ дар Тоҷикистон ва ё чӣ гуна насли нави ин қавм зидди идомаи касби авлодии худанд ва мехоҳанд борхалтаи талбандагиашонро канор гузоранд. онҳо орзу доранд аз миёни занони ҷугӣ низ додситон, муаллим ва духтурҳои номдор берун оянд ва зиндагии онҳо ам ранги дигар бигирад. ба зиндагии имрӯзи ҷугиҳои тоҷик ки дар гузориши ҳамкоронамон Зарангези Наврӯшов ва Шаълои Абдулло инъикос ёфта буд, беш аз 480 000 бинандаи Озодӣ видео таваҷҷӯҳ зоҳир кард. чанд сол аст Сабоҳат Сангова аз масъулияте ки як зани лӯлӣ дар оила дошт озод аст. фарзандон нагузоштанд дигар ба талбандагӣ биравад. даф кадан адерда очаго дигалин ченагир гуфт барои мо шуди фарзандако калон шудем гуфт моҳон ба айб гуфт линча кади таёғада кӯҳ бурда маҳкам када гур када омада тамом када моча адерда буромада наветона гуфт халташа кова ёва гуфт ако абаво биви мондаги халтаҳо теоқачи мекунад. гармӣ дар муносибати Тоҷикистон ва Узбекистон ва шурӯи бемамонияти равои мардумони ба ҳам наздики ин ду ҳамсоя кишвар яке аз ҳодисаҳои таърихӣ ва фараҳбахши соли 2018 буд. аз ин ҷост ки омадани овозхонони узбек дар моҳи март ба душанбе ва мисли он пазироии президенти Тоҷикистон дар шаҳри Тошкандро тақрибан 5 миллион нафарӣ дар канали мо дар канали Радиои Озодӣ дар YouTube тамошо намуданд. ин гузоришҳо дар зинаи 9 ҷо гирифтаанд. дар воқеъ соли 2017 нигина Амонқул ва овозхони тоҷик кампайдо буд бо сабабҳои оилавӣ ва мутаносибан ҳаводоронаш мехостанд бидонанд ки дар ҳаёти паси саҳнавии ӯ чӣ мегузарад ва оё дар соли 2018 бо кадом чеҳра ба наздашон бармегардад. шояд ҳамин кунҷкобиҳои шумо азизон буд ки гузориши ҳамкоронамон Зарангези Наврӯшов ва Амриддин Олимов дар бораи ҳамин овозхон ки 1 январи имсол нашр шуд диққати 564 000 нафарро ҷалб намуд. гузориши мазкур дар даҳгона мақоми 8-умро касб кард. тамоми мардуми Тоҷикистон ва берун аз Тоҷикистон, ҳамаи тоҷикон, ҳамаи форсизабонони дунёро бо соли нави милодии 2018 табрику таҳният мегӯям. баҳрашон аз даргоҳи худованд аввал сиҳат саломатӣ, бурдвориҳо дар соли нав ва тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорам. дар моҳи феврали соли 2018 худкушии келини 21 сола дар ноҳияи Сангбор хабари такондиҳанда буд. ҷасади келини хонадонро ки ҳомиладор буд дар манзили зисти хонаводаи шавҳар овезон пайдо намуданд. тафтиши ин фоҷиа то охири моҳи июн идома кард ва хуштомани ин ҷавонзани ғурамаргро барои ба худкушӣ расонидани арӯсаш ба 5.5 соли зиндон маҳкум намуданд. навори аксу садо роҷеъ ба ин ҳодисаро дар Озодӣ видео ҳудуди 631 000 нафар тамошо намуд ва дар феҳрасти тартибдодаи мо ин навор дар ҷои 7 аст. дар мақоми 6-уми даҳгона суҳбати ман бо ҳамкорам аз бахши узбекии Радиои Озодӣ Сироҷдини Ислом дар бораи бадахлоқии инсониву касбӣ ҷо гирифтааст. навори ҷанҷолбарангези ҷарроҳии шармгоҳи зан ки нахуст аз сӯи шавҳараш таҳқир шудаву баъдан духтурон низ ӯро ба масхара кашиданд 635 000 бинандаро дар Озодӣ видео пайдо намуд.
در شهر ترمیز ازبکستان عملیات جراحی که در عضو تناسل زن انجام شد به اینترنت روی یافته قهر و غضب هزارها کاربر شبکه‌های اجتماعی را به بار آورد. در این نوار جراحان زن بیمار را که در حالت بیهوشی بود به مسخره میکشند. همکاران ما از بخش ازبکی رادیو آزادی نوار را روز 17 ایول دسترس نمودند و درباره جزئیات آن من قبل از شروع برنامه با همکارم سیروجین اسلام صحبت کردم. نخست از او پرسیدم که نوار چی را نشان میدهد. جراحان یک زن را که بعدا ما فهمیدیم از ناحیه مزرابات می باشد جراحی می کنند و از رحم او از شرمگاه او که در آنجا گویا سبزی درمانده است کشیده می گیرند و این را به نوار می گیرند. Новые противозачаточные, господа, новые противозачаточные дел средства Сурхандаринской области. Морковка. این زن به زبان روسی بعدا با ازبکی با همکاران صحبت میکنند و آشکارا مسخره میکنند و بعدا ما انیق کردیم که این را گویا این سبزی را به رحم زنش خود شوهر او مانده است. تلاش پیدا نمودن کار باعث آن شد که یک جوانزن توجیک به دام قاچاقبران بیفتد. او با مقصد یافتن به اصلاح 2 تنگه راه هجرت را پیش گرفت، بخبر از آن که میانروها در نسبت او نقشه های دیگر دارند. چگونه از زن توجیک در دبی غلام جنسی ساختند؟ با این نواری عبارت از عکس و صدا در طول نیم سال 713,000 کاربر ما آشنا شد و متناسباً این موضوع در زینه 5 دگانه قرار گرفت. سال 2018 برای برخی از خانواده ها سال غم و اندوه بود. بعضی از این فاجعه ها از ماتم یک خانواده فراتر رفت و به درد ملت تبدیل یافت. یک از این حادثه های گوش نشونید که به یاد آوردنش خون در بدن یخ میبندد مربوط به هویدا تیلوزاده 5 ساله است. غریو مادر جگر سوخته که هرگز باور نداشت روز جسد تجاوز شده و به خون آغشته فرزند نازپرورش را از غریبی به وطن میآورند. این ناله جانکاه را طریق دوربین نواربرداری شعلای عبدالله و در تقدیم زرانگیز نوروشا 1,210,000 بیننده آزادی ویدیو شنید و این گزارش در جای 4 است. نولا وفیقان مادری هویدای 5 ساله از صبح 25 ایول فرودگاه دوشنبه را تکان داد. این مادر 10 سال پیش با امید زندگی بهتر همراه شوهر به روسیه رفت و اکنون با جسد سرد دختری 5 ساله و ماتم زده به دوشنبه برگشت. 4 равна, а почти обид домой грифтам бурданаш мардактар. Ус би животни рабисон арз мебед сагоқати навози векат сагоқати. Қафои стакшити ҳамсоягу буда ки уже دختر ترم طرف رفت گفت او منیک او چیه گفت فیدا پیله. ضمناً کمی پیشدستی میکنم و برایتان میگم که دفن هویدا تیلوزاده کشته شده در شهر کلوب نیز از گزارش‌های سربیننده آزادی ویدیو در سال روان بود. این گزارش رو که محمود جان رحمتزاده نوار برداشت در زینه دوم است و بیش از 1,300,000 نفر آن را تماشا کردند. جسد هویدا دخترک 5 ساله توجیک را که در ولایت مسکو تجاوز جنسی و کشته شد در زادگاهش در شهر کلوب دفن کردند. 10 نفر از خویشاوندان و همسایه ها در مراسم دفن هویدا تیلوزاده نامراد شرکت داشتند. حالا میبینیم کدام گزارش در جای 3 دهگانه است. تهمت نادختری و تلاش برقرار کردن آبروی از دست رفته. تقدیر مستانه 21 ساله کاربران آزادی ویدیو را به طرف نگذاشت. حتی آنها نیز پیدا شدند که با رادیوی آزادی تماس گرفته و خواستند با این جوان دختر علم دیده عائله بنیاد کنند. سرگذشت مستانه را که ماه اکتبر امسال با مساعدت همکاران ما سربیناز روح الله و امردین عالمov نشر شد 1,328,000 نفر دیدند. مستانه لحظه از زندگی را می‌بیند که از آن امیدی خوشبختی داشت، زندگیش را به فاجعه مبدل کرد. با شوهرش همگی 2 روز زندگی کرد. شب دوم عروسی او را لطوکوب کرده به عیب بی‌باکیرگی از خانه بیرونش ساخت. ورد اول من به گردن که نگرفتم تو چند زدم تا گوش فقط بنگس میکنه. سرم میگم سرد تقسیم شده بسیار طرف چپم زده دوخه.
намеша то чанд хаб мекунӣ намеша дастаки тоуш мета ки бугӯй мегӯй нагӯй озаям ҷали чисо фаҳимтар берун мекунам ман аввалаш ки муҳо по гуза лисси мекунам як сол гузаштааст аммо ҳанӯз аз фишори равонии он рӯз нараҳидааст. ва ниҳоятан матлабе ки таваҷҷӯҳи рекордии бинандагонро ба худ кашид ва дар 5 моҳ 10 миллион бинанда дошт мавзӯи беҳуқуқии зан дар ӯзбекистонро намоиш медиҳад. дақиқтараш ин суҳбати ман бо ҳамкорам аз бахши ӯзбекии радиои озодӣ сироҷдини ислом аст. атрофи он ки чӣ гуна маъмурони милиса дар шаҳри самарқанд бо иттиҳоми дуздӣ занеро дастгир карданд ва ӯро маҷбур намуданд ки ба тамом бараҳна шавад. ман аз сироҷдини ислом ҳамкорам аз бахши ӯзбекии радиои озодӣ аксуламали мақомоти расмиро дар нисбати ин қазия пурсидам. худ рӯзи аввал муовини сарвазири кишвар оид ба масоили занон аз шабакаҳои иҷтимоӣ аз фейсбук баромад кард ва корманди полисро муфаттишро амали ӯро маҳкум кард ва гуфт ки худи ӯ ба манзили он зан мераваду қазияро аз наздик тафтиш мекунаду баъдан ба мардум иттилои дақиқро медиҳад. фардош воқеан муовини сарвазир ба он ҷо рафт иттифоқан ва эълон кард ки ин зан ба кӯмак ниёз дорад. хуб дагонаи матолиби пурбинандаро хулоса кардем бинандагони азиз, аммо дар ин банд гузоришҳое низ дар соли равон буданд ки тамошобинони рекордӣ надоштанд. танҳо ба он хотир ки баъзе аз моликони шабакаҳо ин гузоришҳоро нуз хабардорӣ кардаву дар каналҳои худ ҷой доданд. яке аз ин гузоришҳои тақдирсоз ки тавонист дар ҷомеаи тоҷик шуру валвала барпо кунад ва дар як они воҳид афсонаро ба воқеа табдил бидиҳад дар бораи модаре буд ки бо 6 фарзандаш дар вагон ба сар мебурд. баъди пахши ин гузориш муаллифони он зарангези наврӯшов ва амрдин олимов аҳсану офарин шуниданд. зуҳро сайфуллоева тасаввур намекард ки дар як рӯз зиндагии ӯ комилан дигар мешавад. пас аз як рӯзи нашри гузориш дар бораи зиндагии пурмушкили зуҳро мардуми зиёде ба кӯмаки ӯ ва фарзандонаш шитофт. дар чанд соат аз ҷониби соҳибкорону муҳоҷирон ва хайрхоҳон пули як хона ҷамъ шуд. ба маблағи $15500 барои ӯ дар маркази ҳисор хонаи дуҳуҷрагӣ хариданд. умед набуд дига ҳайкиҷо умед надоштем. хай худованд гуфт дига бо ҳами мардуми соҳибкор ки мисол раҳми моро хӯрд соҳиби хона кард мисол ними як рӯзда мо соҳиби хона шудем. бегаҳо вардан аминҷа таъмин карданд. ин модар бо 6 фарзанд то як рӯзи пеш дар вагони сарду оҳанин дар бадтарин шароит зиндагӣ дошт. ба хотири наҷоти кӯдаконаш аз сардиву оворагӣ мехост онҳоро ба ятимхона супорад. аммо масъулин ба далели он ки кӯдакон ятими кул нестанд ин дархости ӯро рад карданд. ҳоло мақомоти ноҳия барои таҳияи шаҳодатнома ва таҳсили дурусти фарзандони ин модар даст ба кор шудаанд. тавре худи шумо бинандагони азиз шоҳид будед аксари матолибе ки дар соли 2018 бештар аз ҳама вокуниш ва бинанда дошт марбут ба занон аст. дахтараш гузоришҳое ки аз беҳуқуқии ҷинси латиф қисса мекунад. албатта орзуи мо ин аст ки чунин сарнавиштҳо дар соли нав камтар бошанд, вале боварӣ дорем ки таваҷҷӯҳи шумо азизон дар соли 2019 ба радиои озодӣ ба канали озодӣ видео беш аз пеш хоҳад афзуд, зеро мо пайваста дар фикри шумо азизон ҳастем ва мутмаъин бошед ки дар соли ҷадид бо гузоришҳои наву ҷолиб ва суҳбатҳои хотирмон меҳмони хонадони шумо мешавем. таманнои онро дорем ки тани шумо бедард ва хонаатон пур аз ганҷ бошад. бо умеди хабарҳои хуб дар соли 2019 бо шумо мулоқот хоҳем кард. соли наватон муборак азизон.